салом дӯстони азиз, навори инобатӣ мо аз шаҳри Қурғонтепа бохтари Ҳозира. Ин хона ки айни ҳол шумо дида истодаед чаҳорҳуҷрага мебошад ва мо дар ин навор танҳо имкон дорем ки як ҳуҷраашро нишон диҳем, зеро айни ҳол таъмираш идома дорад. Ва дӯстони азиз, шумо метавонед ки дар рақамҳои дар поёни экран буда ҳатман дар тамос бошед ва бо усто суҳбат кунед ва корҳои шуморо бо нархи арзон ва бо сифати баланд ҳатман ба анҷом мерасонад. Хуб дӯстони азиз, дар зери комментариҳо суол зиёд шуданд ки оё духонага ва сехонагаҳ таъмираш чанд рӯз тӯл мекашад. Ба ҳамин хотир ин наворро ба шумо пешкаш мекунем ва ҳамашро ман дар ин навор албатта сода карда мефаҳмонам. Хуб дӯстони азиз, ҳама чиз аз ҳамон устое ки шумо даъват мекунед, аз ҳамон чиз вобастагӣ мекунад. Албатта сифати кор ҳам ва зуд тамом кардани кор ҳам ҳамаш дар худи усто мебошад. Ва ин наворе ки шумо дида истодаед, яъне ҳамин ҳуҷраро мо дар давоми 4 рӯз ҳамаи корҳояшро анҷом додем ва иловатан боз мо ду деволи ин хонаро утеплит кардем. Албатта ин гуфтаҳои маро ҳамон нафароне мефаҳманд ки дар ин гуна домҳо зиндагӣ мекунанд. Албатта ин домҳо домҳои пештара мебошанд. Хуб дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо ва бори дигар ёдор бошем ки ба рақамҳои дар поёни экран буда ҳатман дар тамос бошед ва мо корҳои шуморо ба сифати баланд анҷом медиҳем. То видеои дигар сиҳатманду пирӯз бошед.